Салом алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Ина магазини обувь, туфли, кроссовки, ҳамаи чиз ҳаста. Суратоша иншоаллоҳ бо отдельно видео мекунем, мепартоем иншоаллоҳ. Ана ба кадмера ки кадом чизеш ки маъқул шид иншоаллоҳ таоло метавона ки заказ кина, ҳафтада як бор роӣ мекунем. Кадмое ки як дона ва ду дона мегам, ҳафтада як бор роӣ мекунем. хоб кадмее ки опта мега ӯ дига масъала, дига мисол масъала қати гап мезанем. ҳамаи чиз дора, бастаношки, обувь, ҳамаи чизаш кожа оригинала, истеҳсоли Туркия, ай макасини саркарги то ҳамаи чиза дора. метавонем ки иншоаллоҳ заказ кунем. як дона, 10 дона, 20 дона барои тиҷорат, барои ҳама чиз иншоаллоҳ. кадоме ки мехоҳад тиҷорат кина бо метавонем ки а як дона, 2 дона тиҷората сар кунем. масалан бихарем, бифурӯшем а як дона, 2 дона. баъд ососта ки иншоаллоҳ коротон пеш рафт, бизнесиятон хуб шид, тиҷоратон нағз шид, баъд донаша бисёртарак мекунем. ина бародаро зимистона ҳам дора, зимистона ҳам дора, ҳамаи гуфти гапо модело дора. нархаш ай Россия арзон ай. барои нарх рақамҳои телефон ҳастанд, дар рақамҳои телефон бинависен иншоаллоҳ. ана чиз мекунем, иншоаллоҳ суҳбат мекунем. ин видеоро ман мақсад ҳозир сёмка кардам, мемонам. баъд иншоаллоҳ туфлиҳоро отдельно видео мекунам, мепартом. ҳамон туфлиҳо ки ҳамон бастаношка ки шумо да маъқул мешава, ҳамонро мегӯем ки ҳами хеле даркорай. баъд насиб кунад иншоаллоҳ барои нархшам гап мезанем, барои ҳама чизшам. худо хоҳад равон карданам ҳамута ҳама чизаш иншоаллоҳ мешава. боқӣ дар амони аллоҳ бошен. аллоҳи мутаол ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, хушбахт нигаҳ дора, барори кор бита. салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу.